зали бокс дар Олмон. Инҷа на танҳо бокса, инҷа нишонту метем. Инҷа унҷа зали ММА, зали BJJ, ММА ҳамаш бачаҳо гӯштин гирифтааст диям. Инҷа кардио. Панорама биад хушрӯай берун. Зали бокс. Боксёрҳои Германия. Шоко. Инаи бачаҳо. У парада чия? Зали качаца. Унҷа тренер штагиай, тренери калон. Ин ринги боксёрӣ. Муҳаммад Али. Ринг. Зали бокс. Зали бокс.